به نام خداوند بخشاینده و مهربان. چون فرمان وقوع قیامت مقرر گردد برایشان جانوری را از زمین بیرون می آوریم که با آنان سخن بگوید که آن مردم هر آینه به آیات ما یقین نمی آوردند. سوره نمل آیت 82. ҳамаи мо бисёр шунидем ки рӯзи охирини башарият бо чӣ анҷом меёбад ва дар бораи бисёри нишонаҳои рӯзи қиёмат хабар дорем ва медонем ки касе ба ҷуз худованд аз он рӯз хабар надорад. дар замони ҳозирае ки мо ба сар мебарем бисёре аз нишонаҳои хурди рӯзи қиёмат аллакай баромадаанд ва мо инро мебинему хабар дорем. имрӯз мо воқеаҳоеро ки дар гирду атрофамон рӯй медиҳанд тамошо карда аломатҳои наздикшавии охири ҷаҳонро ба хотир оварда бо тааҷҷуб ба хулосае меоем ки баъзе аз ин аломатҳо гӯё аллакай мавҷуданд. чӣ хеле ки дар боло гуфта гузаштем, дар сураи 27 Қуръон намл ояти 82 дар бораи мавҷудоте гуфта мешавад ки пеш аз қиёмат пайдо мешавад ва ба кофирон дар бораи куфрашон сухан мегӯяд. дар ҳадисҳои зиёде низ зикр шудааст. имрӯз хостам дар бораи ин ҷонвар сухан гуфта бошам. аз шумо хоҳиш бо диққат маро гӯш кунед. ин чӣ ҷонвар аст ва ба чӣ монанд аст, кай мебарояд, дар ин навор хоҳед фаҳмид. паёмбари худо саллаллоҳу алайҳи васалам гуфтанд: рӯзи қиёмат нахоҳад омад то 10 нишонае пайдо нашавад ва дабатулард яке аз ин нишонаҳо мебошад. имом навовӣ гуфтааст ки ин ҳадис ва ояти 82 сураи намл ба ҳамон махлуқ ишора мекунад ва мутарҷимон тавзеҳ доданд ки ин махлуқи азимест ки аз рахнаи кӯҳ берун меояд. ва ибни амр ибни ос гуфт ки ин ҳамон ҷассас аст ки дар ҳадиси дар бораи даҷҷол баён шудааст. олимон дар бораи чӣ гуна махлуқ будани он ақидаҳои гуногун доранд. баъзе аз онҳо бовар доштанд ки ин ҳамон шутурест ки аз кӯҳ берун омад ки кофирон аз ҳазрати солеҳ муъҷиза хостанд ва ин шутурро хостанд бикушанд. шутур гурехт ва дар миёни санге ки дар пешаш кушода буд пинҳон шуд ва дар он ҷо монд то ба хости худо дар вақти муайяне берун ояд. дар ривоятҳои исломӣ омадааст ки дар бораи дабатулард асҳои мусо ва ангуштарини сулаймон пайдо мешавад. бо асҳои мусо алайҳиссалом ба рӯи инсонҳо муҳр мезанад. муҳр аввал дар шакли аломати сафед хоҳад буд ки баъдан дар тамоми рӯй паҳн мешавад. ҳамин тавр чеҳраи одилон сафед хоҳад шуд. бо ангуштарини ҳазрати сулаймон ин махлуқ ба рӯи кофирон мезанад ва дар рӯи онҳо доғи сиёҳе пайдо мешавад ки ба рӯи онҳо паҳн мешавад ва сиёҳ мешаванд. сипас дабатулард ба мардум мужда медиҳад ки кадоме аз онҳо дар биҳишт ва кадоме онҳо дар ҷаҳаннам хоҳанд буд. дар баъзе ривоятҳои дигар омадааст ки дабатулард 3 бор мебарояд. ибни ҷурайҷ ривоят мекунад ки ибни зубар ҳайвонеро тавсиф карда гуфт: сараш мисли сари гов аст, чашмонаш мисли чашмони хук аст, гӯшҳояш мисли гӯши фил аст ва шохҳояш мисли шохи оҳу.
гарданаш мисли гардани шутур, синааш мисли синаи шер, рангаш мисли ранги паланг, ронаш мисли рони гурба, думаш мисли думи қучқор ва пойҳояш мисли пойҳои шутур аст. хайр бародарон, ин буд маълумоти кӯтоҳ дар бораи яке аз нишонаҳои қиёмат ки дар рӯзи қиёмат хоҳад баромад, ҷонваре бо номи даббатулард.